سلام دوستان، شما در کانال شهرمردان هستید. اینجا شما رو بهترین ویدیوهای MMA، جنگ‌های پرشدت و معلومات جالب انتظار است. تا آخر ما رو همراهی نموده در ویدیو لایک گذارید و ما آغاز میکنیم. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали шеҳрмардон шоп мебошад ки либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешкашатон мекунад. Либосҳо аз матои қиматбаҳо ва пойафзолҳо аз чарму замши тоза мебошанд ки дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. барои фармоиш дар ватсаби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар борҳо силкаи телеграм-канал дар зери видео даромада обуна шавед то гум накунед. расман рӯзи 14 сентябр дар шаҳри Алмато дар доираи мусобиқаи ASIA 192 мухлисон шоҳиди набарди Аъзам Ғафуров зидди Арен Акопян хоҳанд шуд. Аъзам Ғафуров дар мусобиқаи гузашта ASIA 180 бо варзишгари пуртаҷриба Курбан Гаджиев вохӯрд ки ноком шуд. ин таҷриба барои ӯ санҷиши сангин буд. Арен Акопян бошад дар охирин сабқати худ дар мусобиқаи ASIA 188 бар зидди Астемир Нагоев ҷангид ки дар натиҷа ӯро шикаст дода даст боло шуд. ҳар ду варзишгар ҳоло дар ҳолати хуб ҳастанд. Аъзам бо таҷрибаи ҷиддӣ ва омодагӣ ба рақобатҳои сангин ва Арен бо пирӯзии охир дар корт нишон додааст ки ӯ ҳам барои Ғафуров як санҷиши воқеист. фикр мекунем ки ин интихоб ҳарифи тасодуфӣ нест. ташкилоти ASIA мехоҳад бубинад ки варзишгарон то куҷо омодаанд ва ҳамин тавр ҷанг бештар касбӣ ва тамошобоб мешавад. ба Аъзам Ғафуров ғолибиятро таманно мекунем. Хамзат Чимоев пас аз пирӯзӣ дар UFC 319 ба ватан баргашт. 17 августи соли 2025 ӯ дар Чикаго бар Дрикус Дюплеси пирӯз шуд ва чемпион дар вазни миёна гардид. дирӯз Хамзатро дар аэропорт Грозни пешвоз гирифтанд. мавриди истиқбол ҳам Рамзан Кадиров ҳам мухлисони сершумор буданд. Кадиров ба Хамзат мошини Майбах туҳфа кард. ӯ гуфт ки барои пирӯзии Хамзат 100% боварӣ дошт. Хамзат 31 сола аст. ӯ дар Чеченисон таваллуд шудааст, аммо ҳоло Имороти Муттаҳидаи Арабро намояндагӣ мекунад. дар мусобиқаи ASIA 190 паҳлавони тоҷик Фаридун Одилов боз собит кард ки ҳамоно яке аз рақибони пурқуввати дивизиони нимвазнӣ бошад. дар набард бо Леонардо Силва Фаридун аз аввал то охир назорат ва фишорро ба даст дошт. натиҷаи равшан буд. ҳар се судя ғалабаро ба ӯ доданд. 30-26. ин 19-умин пирӯзиро барои Фаридун дар 24 набард додааст. Фаридун пас аз набард гуфт: бисёр ифтихормандам ки дар яке аз беҳтарин лигаҳои ҷаҳон рақобат мекунам ва кишвари худро бо таърихи бузурги худ намояндагӣ мекунам. мо нақшаи омодагиамонро риоя кардем ва ғалабаро ба даст овардем. Одиловро табрик мекунем ва бои навбатиашро бо ки дидан мехоҳед? ҳатман дар комментария нависед. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеоҳои навбатӣ хайр.